Ассалому алайкум, мардуми шаҳри Бухтар ва мардуми тарафҳои Сарбанд. Ин тараф бошад тарафи шаҳри Сарбанд, тарафи Даҳанғаранима мешавад. Ва ин тараф бошад шаҳри Бухтарро нигоҳ мекунам. Бозори Ҳоҷишариф, шаҳри Бухтар. Ана ин тараф бошад чӣ мешавад? Хонаи фурӯши мо дар ҳамин тараф. Инҷо бошад вокзали поездо мешавад, Хатлон. Бозори шаҳри Сарбанд хонаи фурӯши мо бошад. Ҳамин тараф дорем, бармерем бо тамошои шонтон метавонем. ҳоло дӯстони азиз, мо ин тараф омадем, рост бо тарафи хона мерем. Инҷа мешавад аквапарк. Хонаи фурӯши мо бошад дар ҳамун тарафа, вале ҳамун оқишлоқи китобдеста дар ҳамун хона. Инҷа аквапарк ба хонаи шуморо наздик мешавад. дӯстони азиз, ҷуда як та канали калона байни қишлоқати канал бо дари хонаро овардаген, асос мезанед тамом. Оно тарафи бардоро сари тарафи Сарбанд меравад. Инҷа поезд мегзарад пеши хонатон хати. Тараф дар мактаба, тарафи охирон шуда боша, якта масҷиди калон ҳама ҳаста. Ва хонаи фурӯши мо дар ҳамин кӯча мерем, шумо нишон медиҳед. Аз қариб 200 метр ҳамус омадем. Рост хонаи фурӯши инами гирдаш ба семин блок махкама инами дарда медарем. Ина дӯстони азиз, хона дар омадем. Зиёда қариб 8 сотик замини буртай. Ина мо барои шумо хонаро гирди афтирош тамошо кунед. Аввал баъд нишонтон метавонам. Хонао баракай бардор азиз. Хонао баракина. Дидесен хитон. Анами хонаи фурӯши мо анами. Хонао барак андохтагай. То оно дар ҷоя ба инесаш ҷои говбандия. Ҳелчаи мар ягон чи дига ҳам карда мебошад. Ина як рез санги дига ҳам дорад. Бошад оғил меган, ҷои говбандия ҳама чиз тайёр кардагай. Ина раҳи об кандагӣ тайёр ҳамаш. Дидед? Ин омадагӣ. Фақат ма шланг паланг ҳама чизаш мондагӣ. Мерем дӯстони азиз, дуруни хонаро шуморо нишон медиҳем. Ҳайҷа ҳоҷатхона. Инҷо бошад якта ошхонаи капа калон мешавад. Ана инҷа якта пешдолини калон мешавад. Дидесен бардор, пешдолини калон мешавад. Ина исш бошад хона бошад. Яъне ҳавлиш. Зиёда 8 сотиқ замин бардор. Касе ки иш дарш маҳкам буда. Яъне хонаро шумо нишон медиҳем. Ина хонаи фурӯши бардор. Айдар медарем. Ин тарафи дасти рост мешавад. Стенка ҳамаи чизаш хати. Ана инҷа оина, поина ҳама чи мондагӣ, диван. Ана боша мегзарем ба хонаи дуюм тарафгӣ. Хеле ҷои ҳамҷо бошад, хонача инҷа ҳам дохил мешавад. Мегзарем ба дигар хона бардор азиз. Инҷа дамина. Хона тайёра, медарем фақат зиндагӣ мекунем. Инҷа бардоро деҳаи роҳияи озод мегуфтиянд. Ҳаминҷода хона қарор дорад. Коми харидори марҳамат. Нархи хонаро худи соҳибаш 300 000 сомон мегӯяд, бо камтар арзон мешавад. 8 сотиқ замин. Ина. Чӣ мефорад? Биёву бигӣ.